парвардигоро, бар ҳеҷ модар чунин мусибатро наёр. ҳеҷ модар тоқати дидани чунин мусибати вазминро надоранд. ҳеҷ модар намехоҳад, ки фарзанди раҳдураш солҳо боз дар сафар аст, ба ҷои худ ҷасад ва тобути фарзандашро бар хона мебаранд. ва чунин мусибати вазминро бар ҳеҷ модар наёр. дӯстони азиз, аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам, ки ба хотири модарҷоно ҳамин қиссаро хуб гӯш кунеду баъдан хулоса бароред. ин қисса ба хотири лайк нест, ба хотири просмотр нест. баъзе ҷавонҳое, ки дар сафар ҳастед, дар муҳоҷират ҳастед, бисёр бетаваҷҷӯҳ ҳастед барои худ, бефикр ҳастед, бар ҳамаи шумо тааллуқ дорад. ва мо низ қиссаи худро шурӯъ кардем. ба номи худованди бахшандаву меҳрабон. бахтиёр ҳангоми мактаби миёнаро хатм кардан ба донишгоҳ месупорад. аммо ноомадии бахташ ӯ ба донишгоҳ дохил шуда наметавонад. зиндагӣ вазмин. бояд нафаре пайдо шаваду зиндагиро пеш барад. бахтиёр қарор мекунад, то ба Федератсияи Русия рафта кор кунаду таъмини зиндагӣ ва зиндагиро пеш барад. ҳамин тавр баъд аз чанд рӯзе омода мешавад ва ба Федератсияи Русия сафар мекунад. албатта, дарди ғарибро танҳо ғариб мефаҳмад. ғарибӣ мисли онест, ки мо фикр мекунем. На, хато мекунем. дар ғарибӣ, дар мусофират, ҳамон бародаре, ки мегӯяд ман дӯсти ту ҳастам, ҳамон ҳамсоя ва ҳамаро фарқ мекунем. ҳама аз якдигар ҷудо мешавад. ки будани инсонҳоро дар ҳамин ғарибӣ инсон мефаҳмад. бахтиёр ҳам меояд. зиндагӣ вазмин, корҳо вазмин, кор мекунад. ҳамин тавр зиндагиро меҷунбонад. оҳиста оҳиста, моҳ ба моҳ зиндагиашон хуб мешавад. муддате нагузашта аллакай аз байн 2 сол мегузарад. рӯзе абед мешавад, ки ба Бахтиёр аз хонаводааш занг мезананд. ҳангоми телефонро ҷавоб додан садои ширини модар мебарояд. мегӯяд: бахтиёр, писарам, туро сахт ёд кардам. аз ту хоҳиш ҳамин аст, ки фақат зудтар биё, то аз дидорат сер кунам. бахтиёр мегӯяд: хуб, иншоаллоҳ модарҷон, худо хоҳад ба зудӣ дар канори ту хоҳам буд. то охири моҳ Бахтиёр қарор мекунад, ки кор кунад. бале дӯстони азиз, корҳои мусофират хеле вазмин аст. ҳар коре, ки мегӯянд, ҳамонро мо мекунем. ба хотири чӣ? ба хотири ҳамон меҳнате, ки мо кардем. рӯзе Бахтиёр ба ошонаи 17 мебарояду дар ҳамон ҷо ҳангоми кор кардан ногаҳон пояш мелағжад ва аз ҳамон баландӣ, аз ошонаи 17 ба замин меафтаду ҷонро ба ҳақ таслим мекунад. модар интизори фарзанде аст, ки 2 сол боз надидааст ва омода буд, ки ҳангоми омадани писари азизаш то ӯро оиладор кунад. мардум аз ин ҳолат хеле ғамгин мешаванд, зеро ин ҳолате буд, ки ҳеҷ ғариб намехоҳад чунин ҳолатро ба сар гузаронад. бо дидан ва бо шунидан хеле фарқ дорад. ҷавонҳо пул ҷамъ мекунанд ва Бахтиёрро ба ватан равон мекунанд. модар интизори омадани писар, бале, ҷасади ӯро бар хона меоранд.